салом дӯстони азиз, видеои имрӯзи мо аз бозори Люблино сар мешавад. духтаро, имрӯз бозора чағ мезанем, хадавои тавар меёвем, сезони тавар бояд харидорӣ кунем, албатта бо нархи дастрас бошад. духтаро, барои мо ин видеои имрӯза ба он нафарои ки мехоҳанд бизнеси худа сар кунанд, аммо маблағи зиёд надоранд, албатта ин видео ба он нафаро ҳастанд. духтаро, дар рӯи экран шумо мебинед хадавои тавар, сезони тавар ва бо нархи дастрас аст. Инҳо шумо метавонед бизнеси худа бо ҳамин таварҳо сар карда. дӯстони азиз, он нафарои ки мехоҳанд дар ҳамин соҳа кор кунанд, бизнеси худа кушоянд дар Азон Валбрес, марҳамат дар курси ман иштирок кунед. духтаро, номерое ки дар рӯи экран мебинед номерои ватсаби ман аст, фақат барои занҳо. духтаро, дар рӯи экране ки шумо дидосед, ин таварҳо метавонед шумо бо пули кам сар кунед. таварҳое ки ҳамавақт хадавои аст. духтаро, ва шумо метавонед аз ин таварҳо пул кор кунда, баъд бизнеси худатона калон созед. рюкзакое ки детскич хеле ки дидосед, ҳамаша хеле модни аст. духтаро, харидорӣ куда баъд карточка тавар пур мекунед дар Азон Валбрес ва дар Авито, ё ки он нафарое ки ҳозир бисёри занҳои мо дар группаҳое ки Атоми, Феберлик ҳастанд. духтаро, шумо ям метавонед боз як группа кушода, дар группаи худатон ҳамин чизҳоя фурӯхта, аз ҳамин чизҳо пул кор кардаям метавонед. ҳамаш бо тариқи онлайн. Дар ягон ҷо рафта место аренда снимат намекунед, ягон ҷо налог намеспоред. духтаро, ҳамаш тариқи онлайн. шумо агар нияти савдо кардану нияти пул кор карданатон бошад, духтаро, марҳамат биёед дар курси ман тарзи кор кардана барои шумо ёд медиҳам. духтаро, албатта лайк монда, комментарий мондана фаромӯш накунед. духтаро, хеле ки дидосед, ҳамаш таварои он таварое ки ҳаст ки дар ҳама шумо мебинед, ин таварое ки хадавои аст. духтаро, хулас, духтаро, имрӯз бозора чағ задем, таварои харидорӣ карда, имрӯз фақат ученицаҳо ва разни регион отправка кардем. Як мишок худам баям гирон омадам. имрӯз бояд ина упаковка карда мобайни 2-3 рӯз ба склади Коломбо отправка кардан дар кор, ва борои худам ба боз закалот дода омадам. пагоҳ рафта гирон мебин. вақте ки аз он ҷо тавари якбора бисёр мехаред, то ваҳо аз складдошон оварда бора он кара метиҳанд, худаш 2-3 соат мегузарад. аз сабаби ки вақт танг буд, просто ман всегда закалот дода мемонам, ваҳо ҳама борои тайёр карда мемонанд, баъд рафта просто мегирим мебин. духтарои азиз, имрӯз упаковка мекунам женский турси, чанд намуди комплект ба када, чандта расветка ҳозир ҳамин ҷанда 10 намуди расветкаша гирифтам. боз пагоҳ 2 мишоки дигар закалот дода омадагӣ ва ям гирон упаковка када складба отправка мекунем. дӯстони азиз, марҳамат, ба курси ман боз як бори дига шуморо даъват мекунам. аз 0 то ба савдо баромаданатона меомӯзам.